Ассалому алейкум, подписчикои азиз, ҳама каса хубар назем. Подписчикои азиз, бозори Корон омадагем. Мағозаи Апай Гулия боз як грандиозни аксия дигар кардаген. Ана мо дидим дар рӯза кати медароем. Рафтем, сразу дастрес мегардем. Инҷа мағозаи Апай Бону ҳаст. Ғайри Апай Бону, магазини Апай Гулия боз як грандиозни аксияи дигар кардаген. Дар омадем. Ассалому Апай Гулия. Назет хубет бо аксия кардем гуфта Давида мо омадем. Бале мо аксия сар додем. Ина духтаракои хушрӯ бархитои Дубаи санг задагира 1400 сомонӣ кадаги. Ина духтаро хушрӯгиша бинен аҷои бод. Чихе хушрӯа. Ина бад расветкоша нигоҳ кунен духтаракои хушрӯ. Шарфи сари Апай Гулияро диден? Якта материал мехарен, якта шарфи 220 сомонара туҳфа мегирен. Дубайст ки шарфҳои балх дорад. Духтаро ин хушрӯгии материала бинен. Ин чанд сомона? Ин 1300 сомон. Ина духтаро балхҳои регали оригинал нархошонам дастрас. Ҳама борора арзон кадагем. Духтаракои ина нигоҳ кунен, ин болоора бибинен, ина миёра 500 кадагем. Ина духтаракои нигоҳ кунен. Ина миёша нигоҳ кунен, чихе материалои хушрӯа ҳамара скидка кадагем, арзон кадагем. Успет кунен духтаро аксия дар магазини Апай Гулия. 450 кадагем. Ёшани 500 кадагем. Тамошо кунен духтарако ҳамара арзон кадагем. Даҷа вибр беҳад бисёрай метавонед дар омада заказ кунен, дар WhatsApp-шон меҳкай назиб бинен. Ин хушрӯгиро бинен. Ина аҷои бод. Бори навай духтаро, ҳоли боварӣ дорам дар тана ягон кас ин киртавории навинка надидаин. Ин хушрӯгиро бинен духтаро. Аҷои бод. Хостем видео кунем ҳамаша. Даҷа вибр бисёрай. Ҳатман скриншот карда дар рақамҳои савдогар партоен. Закасна қабул мекунанд, дастафка низ равон мекунанд. Ина аҷои бод хушрӯ лавдомано. Иш бо расветка доштаин. Ҳамашон расветка доран. Иҷа ман хостам ҳами як расветкаишона видео кунам. Ина духтаро ранги кабути осмонӣ беҳад фасон. Ина нигоҳ чихе хушрӯ, ина мира 500 кадагем, намиё 500 сомония. Дуюм дар рӯза кати духтаро дидем дар мағоза даромадем. Мағозашо маълуми мағозаи Апай Гулия мегӯянд ин фиолетови вообще необычный цвет. Марҳамат, подписчикои азиз, метавонед дар WhatsApp-шон заказ кунен ё ин ки аз наздик дида харидорӣ кунен.